саломатӣ омили асосии хушбахтӣ аст. ҳамеша бо таъкид ба якдигар мегӯем ки саломатӣ аз ҳастии дунё қиматтар аст, вале онро ҳифз ва эҳтиёт намекунем. донишманде мегӯяд ки ягона зебогие ки ман медонам ин саломатист. салом ҳамдиёрони азиз, барномаи навбатии шифобахш аст дар мавзӯи бемориҳои меъда. имрӯз дар барнома моро ҳамроҳӣ хоҳад кард гиёҳдармон Шарифҷон Саидшарифов. азбаски аксарияти бемориҳо аз ҳолати рӯҳии мо вобастагӣ дорад, тасмим гирифтем ки духтури равоншинос Маҳмуд Кабириро низ ба студия даъват намоем. хуш омадед меҳмонони азиз. нахуст сюжеи омода намудаи ҳамкорони моро тамошо карда, баъдан суҳбатро оғоз мекунем. меъда узви асосии дарунии инсон буда, хӯрок баъди истеъмол дар 7 сония ба он ворид шудаю баъдан ба рудаи 12 ангушта мегузарад. дар ҳолати гуруснагӣ дохили меъда 500 мл обро дар худаш ҷой мекунад. дар ҳолати серӣ бошад 1 литр обро. шахсоне ки хӯрокро зиёд истифода мебаранд, меъдаи онҳо сатилчаи 4 литраро мемонад. бояд гуфт ки меъда дар як шабонарӯз 1 литр то 2.5 литр шарбатро ихроҷ мекунад. азбаски хӯрок соатҳо дар меъда мемонад, он вайрон шудаю моеи беранг ва равғанмонанде аз он ихроҷ мешавад, ки ба воситаи он хӯрок ҳазм мешавад. мутахассисон сабаби бештар дучор шудани сокинони Тоҷикистонро ба бемориҳои узвҳои ҳозима дар он медонанд, ки эшон аз хӯрокҳои хамирӣ ва нон зиёд истифода мебаранд. бояд донист, ки истеъмоли меваҷот ва сабзавотҳои хӯришҳо ҳамчунин хӯрокҳои буғпаз ба манфиати мост. дар бештар вақт ҳангоми истеъмоли хӯрок мо беаҳамиятӣ мекунем. он моро ба бемориҳои гуногуни меъда гирифтор мекунад. аз беаҳамиятии мо меъда ба бемориҳои гуногун гирифтор мешавад, аз ҷумла зардаҷӯш, газаки меъда, захми меъда ва билохира ба саратони меъда гирифтор мешавад. маълумоти бештарро дар хусуси бемориҳои меъда дар рафти барнома хоҳед гирифт. чун инсон пайваста ба ғизо ниёз дорад, мебояд маводеро танаввул кунад ки хусусияти шифобахшӣ дошта бошад. ҳамон тавре ки Гиппократ гуфта буд, бояд маводи дорувории мо аз ғизо иборат бошад ва ғизои мо бояд хусусияти табобатӣ дошта бошад. сабабҳо ва омилҳои гирифтор шудан ба бемории меъдаро шарҳ медодед. оризаҳое ки дар меъда пайдо мешаванд, аслан сабабҳои пайдоиши он аз риоя накардани парҳез, масалан аз хӯрдану ошомидани хӯрокҳои ғализ, аз хӯрокҳое ки масалан равғани ҳайвонӣ чарбӣ зиёд доранд ва тезиву тундиву шӯрии зиёд хӯрдан. аз ҳамин сабаб меъда ба оризаҳои гуногун гирифтор мешавад. ва инчунин сабаби дигари пайдоиши бемориҳои меъда ин аз ҳисоби масалан аз яхдон гирифта хӯрдани обҳои хунук ки варами меъда ва хунукии меъдаро ба амал меоваранд. ва сабаби дигари пайдоиши бемориҳои меъда ин аз ҳисоби зиёд истеъмол кардани доруҳои химиявие ки масалан табибон мефармоянд барои дардҳои дигар андомҳо ва сабаби зарари меъда мегарданд. ҳакими майсарӣ ки устоди абвали ибни сино буданд, дар донишнома чунин фармуданд ки агар иллате дар талхадон пайдо шавад, дарди вай равон аст ба сӯи меъда. яъне ки аз ҳисоби ғалабаи сафроӣ дардҳои туршии баланду пасти меъда пайдо мешаванд ки сабаби масалан муолиҷа накунанд, парҳез накунанд, оварда ба захми меъдаю руда мерасонад. меъда яке аз узвҳои системаи ҳозима ҳаст ки хӯрок дар он ҷо ҷамъ мешавад ва он ба тарафи рудаҳо ҳаракат намуда аз ҳисоби шарбати ғадуди зери меъда ва талха, зардаи талха хӯрокро ҳал мекунанд ва он ба шакли қуллай барои хун ҷабида мешавад ва дар ҷигар тоза шуда ва то он бадан паҳн мешавад. ва албатта бемориҳо ки ҷисмӣ мешаванд, соматикӣ мегӯянд, равонӣ мешаванд, психикӣ мегӯянд, худи бемории меъда ин бемории психосоматикӣ ҳаст. аз ҳисоби равон бемор шудан ва барои он ки бемории меъда рух занад бо 4 омил лозим аст.
یکی عامل روانی که حالتهای روانی انسان خصوصی باشند، حالت جسمانی خیلی که گفتن طبیبی ارجمند که استعمال خوراک غذاهایی که مثلا ضرر میرسون یا خاصیت فیزیکی معده را دیگر میکنن، از آن جمله عامل‌های فیزیکی، عامل‌های اجتماعی، وقتی که رعایت نکردن قانون و قاعده استعمال غذا، و عامل‌های البته ژنتیکی، یعنی که در گن، در نسل بودنی، در اولاد بودنی همین بیماری هست. در چنین حالت بیماری میتواند که از گویم که گزک معده، گستریت به زخم معده گذرد و از آن پسانتر در نتیجه توابت نکردن، دور و دراز رعایت نکردن میتواند به بیماری های گندکسل از آن جمله سرطان معده گذرد. برانگیزاننده بیماری معده این میکروب هیلوباکتروس است که در نتیجه آماس گرفتن قبط لعابی معده جا میکند و البته با آن آورده می‌رسد قبط لعابی رو ویران کرد و آهسته به قبط معده قبط موشکی میگذارد و این را ما زخم معده میگوییم. ولی ما میدونیم که در سرشت هر آدم میکروب های گوناگونی انگیزش آورنده بیماری ها هستند. از آن جمله در بسیاری آدمان مثلا میکروبی توبرکولوز یا سیل هست ولی همه کسل نمیشن. پس این وابسته بوده است از حالت ایمونیتت، قوه مسئولیت دفاعی سرشت آدم که در نتیجه عامل هایی که ما گفتیم آن سست میشود و ما قوه محافظتی رخنه شده به بیماری گرفتار میشد. تصویر روانی بیماری معده چنین است که آدمانی که بیشتر پیشروی خود را، مقدسات خود را، از آن جمله مقدسات ملی، مقدسات عائلوی، مقدسات شخصی فرهنگی خود را وابسته از پیشروی های اجتماعی خود میبینند، آنها میتوانند به این بیماری گرفتار شوند، چون که اگر آنها پیشروی نکنند آن وقت آنها خودشان پست بهای پست میدهند. در زبان روانی میگن پسیخولوژیسکی оценка یا که самооценка، خود بهادهی. دویم آدمانی که بیشتر حسد دارند و سخنان ما به اساس نیستند، ما اینها را اساس های علمی میتیم، و کسانی که بیشتر آزادی خود را یعنی که بلند گذاشته به هیچ کس مراجعت نمی کنند و در حالت از کسی وابسته شدن، وابستگی خود را اگر آنها احساس کنند که در جمعیت همه از یکدیگر وابسته هستند، لیکن اینها روانی خصوصی دارند که چنین حالت را آنها بهای خوب نمیدهند، آنها میتوانند که به چنین آفت‌ها گرفتار شوند. کسانی که نهایت شکایتی بسیار میکنند، کسانی که وهم و هراس و ترس و انگیزش های روانی دارند، از بین اینها از همه بیشتر حسد هست، چون که مرکز حسد مرکز اجتماعی هست، در معینه سر وجود دارد و وقتی که این مرکز با کار می درآید، وقتی انسان حسد می کند، چون که این از خوردی آمدنش ممکن است، وقتی که یک فرزند غذا می خورد و دیگری را جزا می دهند و غذاخوری نمی مانند و بین آنها یک حسدی سبوک عائلوی پیدا می شد، و این کلان شد در جای کار می شود و آهسته آهسته به نسبت به اجتماعیات می شود و آن وقت مرکزی حسد که تیز انگیزش یافت در مغز درازرویه، آن وقت مرکزی نظارت معده که هست در آنجا، ما اینو می توانیم در مولیاژ نشان دهیم، آن با انگیزش می‌بیاید و چه خیلی گفتن اگر خانه همسایه سوزد دودی غلیظش به خانه همسایه هاش میرود، همین طور آن مرکز که انگیزش یافت با غذاخوری و نظارت از طرف معینه بوده معده خلل میرساند. در نتیجه دانستن انسان میتواند که از این کمبودی روانی خلاص شود و خودش را بهای بلند دهد. وقتی که بهادهی در معینه سر درست که شد، گرمانهای خوشبخت کننده، گرمانهای حلاوت بخشنده و نظارت خوبی چه حاصلی مثلا شربتی میده و چه حرکت آن درست میکردن. چگونه که شاهد گشتید بیننده عزیز، سلامتی ما از عادت‌ها و طرز نادرست خوردن خوراک ما وابستگی داشته است. مشق جسمانی میتواند جای اکثریت دواها را گیرد، ولی هیچ یک دوا جای مشق جسمانی را گرفتن نمیتواند. مثلا اگر
савдо агар баланд шавад дар меъда, ин вобастагӣ дорад ба бемориҳое ки аз ҳисоби асаб ҳастанд ва метавонад ки ҳамун туршии баланд паст ё ки гастродуоденит, яъне ки хунук гирифтани пардаи луобии ҳам меъдаву ҳам рудаи 12 ангушта ва ё ки оварда ба захм мерасонад, ки савдо баланд мешавад, ё ки аз ҳисоби баландшавии балғами меъдавӣ мегӯянд ки вақте ки ҳамин хилти балғам дар меъда зиёд мешавад, масалан бисёр миҷози хунукӣ дорад. вақте ки чизҳои хунукро истеъмол мекунанд, ҳамин метавонад ки ба ногувориҳо бирасонад, ба варами меъда бирасонад ва ҳамин дар сари дил, яъне ки сари меъда аз сурхруда баъди вай меъда сар мешавад, дар ҳамон ҷо ҷамъ шавад ва зарари худро ба дил бирасонад, барои задани дил, дилбеҳазурӣ, дамиши шикам ва дигар оризаҳо гирифтор кунад. барои ҳамин дигар масалан аз ҳисоби сафро мешавад, яъне ки ғалабаи сафро, холестерини баланд, яъне ки аз ҳисоби ғалабаи сафро, аз иллати талхадон ки ҳамин хилт омада дар меъда низ мавҷуд аст. вақте ки ҳамун соки меъдаро вақте ки таҳлил мекунанд, дар таркиби вай ҳам балғам вуҷуд дорад, ҳам сафро, ҳам савдо ва ҳамин хилтҳо кадомеш ки ғалабаи худ баланд мешавад ва миҷози хосаи худро дорад. масалан вақте ки хилти сафро ғалаба мекунад, ин як миҷози гармиро дорад ва ҳоли масалан ҳамун шахси беморро дарди сар, чашмош сурх мешавад, фишораш баланд мешавад, дилаш беҳазур мешавад ё ки хӯрокро мепартояд, ба дилбеҳазурии зиёд гирифтор мешавад ва аз ҳисоби масалан балғам бошад, агар сахтии шикам дида мешавад ё ки кабудию сиёҳӣ рангу рӯй дида мешавад ва аз ҳамун забони онҳо низ инро муайян мекунанд, яъне ки кадом хилте ки агар балғам бошад хунукӣ дорад, сафро бошад гармӣ дорад, аз ҳамин ҳисоб дар замони синнои бузург аз ҳисоби мизоҷ масалан дарди меъдаро муайян менамуд ва мувофиқи ҳамун миҷоз ҳамун дардро табобат мефармуданд ва махсус ба гулу гиёҳҳо ё ки давоҳои маъданӣ ё ки химиявӣ ё ки ба давоҳое ки аз ҷунбандаҳо ва ҳайвонот тайёр карда мешуданд ва ҳамун беморон дар вақти муайян шифои худро меёфтанд. ҳамаи инсонҳо бо гузашти синну сол зебоӣ, ҷавонӣ ва саломатии худро аз даст медиҳанд, аммо нофаҳмӣ инсонро тарк кардан наметавонад, мепиндорад донишманде. қаҳрамони барномаи моро нофаҳмӣ то дараҷаи ҷарроҳии меъда овардааст ва айни ҳол ӯ дар студияи мо қарор дорад. марҳамат худатонро муаррифӣ кунед. ман Шарипов Аҳлиддин 27 сола мебошам. дар мисол 3 бор ҷарроҳӣ шудам. якум ҷарроҳӣ 2008 сол буд, дуюм ҷарроҳии ман 2014 сол, сеюм ҷарроҳӣ баъди ҷарроҳии 2014 13 рӯз пас ҷарроҳӣ ба меъда ба руда додам. омадан як рӯз шуда дар рудам дуюм сеюм ҷарроҳиро кардам. хуб, нофаҳмӣ ва беаҳамиятӣ гуфтед, ҳаминро шарҳ диҳед. чӣ гуна беаҳамиятӣ кардед ки дубора ё се бора гирифтор шудед? беаҳамиятӣ ман сахтии чизои хӯрдам хеле ҷарроҳӣ шудам. беаҳамиятӣ кардам. чӣ хӯрдед масалан? ош хӯрдам, гӯштбирёнам, хеле чизои хӯрдан аҳамиятӣ кардам, хеле шуд ҷарроҳӣ шуд. маълум аст ки зиёд азият кашидед. баъди ин ҷарроҳиҳо худатона, яъне нисбати саломатии худатон чӣ гуна муносибат мекунед? бештар ба саломатии худ аҳамият метиҳем дига. мо агар ба ниёзманд агар диққат диҳем, ҳолати равониш дар як гӯем ки мавриди ногуворе қарор дорад. ҳам арақ кардан, ҳам масалан тембри овоз, ҳам гӯем ки ба саволҳо ҷавоб додан ё ҳолати худро гум кардан, ҳам шармгин будан. ман фикр мекунам ки бештар ҳолати ана ҳамин шармгинӣ ҳамин касро ба мушкилоти меъда фақат як тарафашро, яъне ҳолати равонияш ба мушкилоти меъда ин касро гирифтор кардааст ки хуб мешуд ки дар оянда ҳолати равонии худро боз озодтар мегирифт. яъне ба ҷуръат мебуданд. албатта ҷуръати худро бештар ки ба қувват мекарданд. саломатии мо аз иродаи ба қувватимон вобастагӣ дорад. ҳолати дигараш истеъмоли ғизоро бояд ки риоя кунад
дуруст ба роҳ монад ва аз хуникиҳо масалан аз яхдон гирифтан об нӯшидан дар фасли гармои тобистон ин ба вайроншавии кори меъда ғадуди зери меъда ва талхадону рӯдаҳо оварда мерасонад. барои ҳамин дар ин чизҳо бояд ки эҳтиёт кунем. бештар кадом хӯрокҳоро бояд истеъмол кунад? бештар парҳезу бархез гуфтаанд ё ки гуруснагӣ модари шифост гуфтаанд. вақте ки одам ба иллатҳои меъдаю рӯда гирифтор мешавад бояд ки хӯрокҳои обпаз яъне ки фақат бо равғани растанӣ хӯрокҳоро дар об пухта ва инчунин аз ғизоҳое ки ҳамун миқдори калорияи онҳо сус бошад масалан аз равған чарбуи ҳайвонӣ бояд парҳез кунад ва ҳазмнокӣ осон бошад. вақте ки ҳамин гуна хӯрокҳоро истеъмол мекунад оҳиста оҳиста масалан ба ҳамун ҷарроҳии чорум гирифтор намешавад. агар боз ҳамин чизро давом диҳад метавонад ки бо ҷарроҳии чорум ҳам гирифтор шавад. барои ҳамин эҳтиёт кунад. ватани мо ки макони гиёҳҳои шифобахш ва обҳои мусаффост, тасмим гирифтем ки дар бахши дорухонаи табиат бо мутахассис гиёҳдармон давое омода намоем ки барои бемории меъда муфид аст. марҳамат, ба ин ҷо гузаред. хуб, шумо бо кадом гиёҳҳо ба студияи мо ташриф овардед ва чӣ гуна даво барои мо тайёр мекунед? аз гиёҳи бодиён, арпабодиён мегӯянд, тухми сабзӣ, тухми шибит ва пудина яъне ки наъно. таркиби биохимиявии ин гиёҳҳои номбаршуда аз макро микроунсурҳо бой ҳастанд ва аз намакҳову кислотаҳову масалан тамоми ферментҳову чизе ки барои меъда дар кор аст, барои микрофлораи меъда дар ҳамин таркиби ҳаминҳо мавҷуд аст. вақте инҳоро омехта мекунанд дар шакли омехта масалан барои шумо об лозим аст? бале лозим аст. ман барои шумо об меорам. оби ҷӯшомада бошад беҳтар мешуд. вақте ки ҳамаи инҳоро мо нағз омехта мекунем дар чор гиёҳи номбаршударо мо бо ҳам омехта мекунем ба қадри як қошуқчаи чойхӯрӣ масалан агар ҳамин қадар бошад ба истакон меандозем ва 200 грамм об дар ин мерезем.